салом ба ҳама тамошокарони шабакаи оламӣ харид ва фурӯшии мошинҳо. Бародарони азиз, дар навори имрӯзаи мо шумо зиёда аз 10 мошини фурӯшия барои ҳамин наворро то охир тамошо мекунем ва лайкҳои бобигиро фаромӯш намекунем. ҳатман наворро дар шабакаҳои интернетӣ имо, ватсап ва дигар ғайраҳо падилиса кунед. рафтем ба тамошои мошинҳо. инак дӯстони азиз, пешкаш шумо Opel Sedan дар кӯзи седан, коробкаш механик, навъи сӯзишвориш газ ва бензин мебошад. объеми мотораш 1.6. мошин дар Қурғонтепа қарор дорад. соли бароши мошини 1993. нархш бошад 35000 сомонӣ бо курси озира 246000 рубл мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. хеле ки дастуратош дидасе, ранги мошин сабз мебошад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтем. приводаш пешай. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. 911 099 966. занг занед ва ҳатман аз номи Авторинок TG салом расонед. бародароне ки сафар ба сарҳади Қазоқистонро доред, ба як компанияи маъруф муроҷиат кунед, чунки компанияи боваринокай тӯли 10 сол мешавад ки дар хизмати мо ва шумо муҳоҷиро ҳаст. компанияи боваринокай мошинои Comfort Inamарка дорои Wi-Fi бепул шуморо аз ҷои зистон омода мегиранд. агар дар наздикии Москва бошед, рақамҳо дар рӯи экран ва дар зери видео. ҳатман занг занед. инак дӯстони азиз, боз як Opel дигар дар кӯзи седан, Opel Sedan. мошин дар Душанбе қарор дорад. коробкаш механик, объеми мотораш 1.6, 4 баллони нав дорад. бензинай, мотораш тоза, газ часпондагӣ нест, умуман задагӣ нест. такси ҳуҷҷат дамои дигар дорад. соли барош мошини 1990. дарош пулт қатъияй. нархш боша 13000 сомонӣ бо курси озира 100000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошин дар Қурғонтепа қарор дорад. телефонҳо барои тамос 924 635 23 23. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, мошини навбатӣ Audi A4 мебошад. соли бароши мошини 1998. рангш серебро, кузиш седан, объеми мотораш 1.8. навъи сӯзишвориш газ ва бензин, коробкаш механик. мошини хуҷҷандаи дар қубоди он қарор дорад. нархш боша 17000 сомонӣ бо курси озира 112000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошинҳои бештар ва арзонро шумо аз сомонаи Авторинок TG метавонед пайдо бикунед ва ҳамчунин мошинҳои худро метавонед бепул реклама кунед. ва агар хоҳед ки мо дар YouTube боз бепул реклама кунем, шумо мошинтонро дар сайти Авторинок гузоред ва ба мо ссилкаша дар Viber равон кунед дар ин рақамҳое ки мебинед. инак тамошогарони азиз, бародароне ки бисёртар мошинои союзниро хоста будем, марҳамат лайкҳои бобигиро фаромӯш намекунем. рафтем ваз 2111. соли бароши мошини 1974. рангаш чӣ гуна ки дидасе сирх мебошад. кузаш седанай, приводаш қафо мебошад. мотораш 1.5, навъи сӯзишвориш бензини холия. коробкаш механикай ҳуҷҷат дорад. то 19 2019 ҳам мошин дар бохтар қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мотораш нав кардагӣ, нархш бошад 4500 сомонӣ бо курси озира 31000 рубл мешавад. занг занед ҳатман. диққат эълон. як бародар соли гузашта 28 декабр, як моҳ пеш аз Тоҷикистон ин паспорте ки мебинед овардааст ва бо соҳибаш натавонистааст вобе хӯрад. кадоме соҳиби паспортро мешиносад, бо ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва паспорта гирен. ҳатман наворо падилиса кунед бародаро, то ин ки паспорт ба соҳибаш баргардад. агар наворо падилиса карда натавонед, аз барои Аллоҳ скрин кунед ва дар имо ва дигар шабакаҳои интернетӣ ҳами скринтона пам кунед, то ин ки соҳиби паспортша биёвад. бешакӣ раҳмат аматонда. оё мехоҳед шумо дар муддати 1 дақиқа соҳиби 1000 рубл шавед? ссилкае ки дар таги видео мешавад, дароед регистратсия бикунед ва дар вақти регистратсия дар ҷое ки промокод мебинед бо ҳарфҳои калони англисӣ нависед олам. шуморо барои як регистратсия кардан зиёда аз 1000 рубл бонустон медиҳанд. дароед регистратсия кунед, агар накарда бошед ссилкаш дар таги видео. шансро аз даст надиҳед, дароед регистратсия кунед ва шумо бурдборӣ хоҳонам. оламӣ.
инак дӯстони азиз, чӣ гунае ки дидед, дар поиск автории нактиҷӣ задем. хоб агар шумо мошин ё ягон техникаи боарзиш дошта бошед, ҳамин рақамҳое дар рӯи экран мебинед, бо тариқи Viber танҳо равон бикунед мошинои худтона. барое ки мо мошинои шуморо бепул реклама кунем, дар ҳамин сайт ин ҳамин хел медуроен падад объявлениеро межихед, легковой, грузовой, запчаст, ҳар чӣ ки дошта бошед, мисол ҳаминҷа добавит кунед, ссилкаша ба мо равон кунед, мо дар YouTube аминро мегзорем. вақте ки мошинтона ё ки ҳамун запчаста фурӯхте, мо албатта ӯра чӣ мекунем, номероша кур мекунем аз YouTube, ки шуморо ғам натан. хоб мошинтона добавит мекунед, дар ҳамин ҷаҳат чӣ хеле махфултонай чӣ мекунед. Ина биё аввал ман фаҳмонам ки чӣ хел мекунед. ранги мошина вибират мекунед, маркаи мошина, моделша, солша, состояниеша, яъне ки нава ё ки беувай, кузаш, пробегаш, коробкаш, объёми мотор, нави сӯзишворӣ, приводаш, кадом баллонош кор мекунанд, соли бароришаш, мошин ина ёш не обязательныянд. агар дошта боша бо хубай ки шумо ҳамун чирамоне барое ки барои фурӯхтан бо бениҳоят хуб мешавад. тамоми чиёш ҳастак. салон кожа ишамни мисол метавонед вибират кунед. хоб дальше мерем. аз 5 сурат то 10 сурат мумкина ҳамагӣ шумора. 5 сурат ҳамагӣ шумо метавонед монда дар инҷа. дилер агар ки боше, мисол ягон компания боше, 10 сурат дар як мошин гузошта метавонед. хоб агар шумо мошинтона сёнка кунед дар YouTube ё ки дар Одноклассник, дар ҳар ҷое ки партоед, ссилкаша дар инҷа монед, мисол ҳамун харидор метавона мошини шуморо сёнкаша бубина. дар инҷа шумо метавонед описани ҳамун мошина нависед. хоб дар инҷа шумо метавонед ценаи реальнеро нависед ва скидкаш қадри чанд нависед, ё ки метавонед ценаро намонед, договорнои ценаш кунед. хоб барои кор номтона менависед, фамилиятона обязательно нест, як нуқта амонед басай. номерои телефонтона мемонед, эмайл менависед, бо эмайл мешавад регистратсия карда. дальше регистратсия мекунем, баъдан яъне роберта пахш мекунем, галочкаро мемонед та ва падад объявление мекунем. хоб боз дӯстони азиз, мошиное ки дар ҳамин сайт ҳастак, мо пешкаш шумо мекунем, агар мошини ягон техникаи боарзиш дошта боше, равон кунед, дар ҳамин сайт бигзоред, тогда мо мошинои шуморо бепул реклама мекунем. а так платная реклама дар YouTube. ин сайт худаш бепулай. хоб дар навори имрӯзаи мо шумо як чанд мошинаи Opel сабза дида будем, мегзарем ба дигар мошино. хоб Opel Cerebris, Beli Daiwo, Nexi, Opel Surx, боз Opel тиллоҳӣ бигем, Lada. хоб дарши боз Opel ва дигар ҳаминҷа мошинҳо ҳастак. шумо метавонед мошинои ки шумо дар маҳқула ё ки мошиноро дар кортона, мошиноро метавонед биёед. хоб дӯстони азиз, Opel сабза дидагӣ ҳастин, биёем мегзарем ба дигар Opel. мошини навбати Opel Astra J мебошад, соли барошиш 2003 ҳай, нархаш 45000 сомонӣ ай. марҳамат бинед, мошин дар кузии универсал ай. хоб расмои мошин тамом шидан, мегзарем, дальше мерем. состояние мошин навай, мошин напа навай, кузаш универсалай, коробкаш механика, объёми мотораш 1.6 ай, нави сӯзишвориш газ ва бензин мебошад. чӣ хеле ки дидасе, рангша Cerebris дар суратчам маълум буд ки Cerebris приводаш, баллонои пеш кор мекунад. мошин дар Душанбе қарор дорад. мошин кондитсионер дорад, подушка безопасности дорад, сигнализация дорад, регулировка положения руля дорад, электропакет дорад. хоб мегзарем дальше. хоб рақамҳои соҳиби мошин +992 881 31 175. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. хоб дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ
بلی نکسی نکسی سفید. خب دوستان عزیز نکسی سفید سال بروش 6995 دایو نکسی нархаш чигунае ки дидаисед 13000 сомониай. марҳамат суръаташ тамошо кунед. хоб кӯзи мошин седанай, коробкаш механикай, объеми мотораш 1.6. нави сӯзишвориш газ ва бензинай. рангаш чигунае гуфтем пеш, приводаш пешай, баллонои пеш кор мекунад. мошин дар ҳисор қарор дорад. кондитсионер дора, электропакет дора. марҳамат номерои соҳиби мошин плюс 992 904 389 198. метавонед занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, опели сирх рангаш сирх мебошад. мошин хечибекай. марҳамат тамошо кунед суратоша. кӯзаш хечибекай. нархи мошин 27000 сомония, соли барош 6997 беуай мошин. кӯзаш хечибегай, коробкаш механик, объеми мотораш 1.6. нави сӯзишвориш газ ва бензинай. рангаш чигунае гуфтем сурх мебошад, приводаш пешай, ду баллони пеш кор мекунад. мошин дар ҳисор қарор дорад. танҳо харидори аниқ занг занед. гуфтак соҳиби мошин инамиҷам наистагиай ташне. соҳиби мошин намера наистай. марҳамат рақамош барои тамос ина плюс 992 938 88 71. метавонед занг занед ва муомила кунед. хоб дӯстони азиз, боҷа як ладай дорем, ҳозир пешкаши шумо мекунем. нексира дидед, ишам дидем. марҳамат бародароҷа ду мошини га ҳастак. иҷа ташне бисёртар ай мошино. ина ҳозир мегзарем ба мошини дигар. боз як опели дигар. марҳамат бародаро, бине опели астрай дар кӯзи седанай чӣ хеле дидайсен. хоб соли барош 1996 пробегаш чӣ хеле ки дидайсен. нархи мошин 35000 сомониай. 38000 буд, 35000 кардан. оҷа давал скидкаш хати нишон додагӣ буд. кӯзи мошин чӣ хеле гуфтем седанай, коробкааш автоматай. як борга аҳамият метаҳем коробкаша бародаро. чӣ хеле дидайсе, коробкаш автоматай. объеми мотори 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензинай. рангаш тиллоҳай. приводаш пешай, ду баллони пеш кор мекунад. мошин дар ҳисор қарор дорад. люк да кришаш дора, электропакетам дора. хоб номерои савдогар плюс 992 907 819 521. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед ва муомила кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ. инак дӯстони азиз, мошини навбатии лада мебошад. марҳамат бинед. инак дӯстони азиз, мошини навбатии лада мебошад. лада 2114 соли барошаш 2007. чигунае ки дидайсе, нархаш 20000 сомониай. марҳамат суратош тамошо кунед. хоб мегзарем ба маълумоти мошин. мошин беуай, кӯзаш хечибекай, объеми мотораш 1.5, коробкаша нанавистааст соҳиби мошин. хоб нави сӯзишвориш бензинай. рангаш сиёҳ мебошад. приводаш пешай, ду баллони пеш кор мекунад. ин мошин навбатиам дар ҳисор қарор дора. электропакет дора. соҳиби мошин наистагиае ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ва отличном состоянии. марҳамат номерои савдогар плюс 992 902 925 445. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мо мегзарем ба дигар мошинҳо.
خب دوستانی عزیز، آخرین ماشینی که پیشکش شما میکنم ایشم اوپل میباشد. نرخش 42,000 با سکیدکا میشود. خب چگونه که دیده ایسه ماشین برادر در حالت خوب قرار دارد. سال بروشش 2010 اوپل استرا جی. مرحمت صورتش بینید. کوزی ماشین خچبگ می باشد. سستانیش به اوی коробкаш механика авио моторش 1.6 навик сузишвориш бензини холия рангаш серебристай. приводаш пешайди баллони пеш кор мекуна. ماشین در حصار قرار دارد. کاندیشنر داره، پادوشکا безопасность داره، الکتروپاکت داره. خب مرحمت نمروی صاحب ماشین خب نمروی صاحب ماشین 907 218 585 زنگ زنید و معلومات بیشتر رو دسترس نمایید. دوستان عزیز، اگر شما ماشین یا یگان تکنیک با ارزش داشته باشه، ماشین خودتون همینجا میگذارید و سلکش به ما روان میکنیم. ما ماشین رو پیشکش شما میکنیم در یوتیوب. اگر خواهید که ماشین شما تستر به فروش رود، مرحمت هیچ ادمونه و پیشکش میکنیم. ما بیپل ماشین شما رو رکلام میکنیم. رکلام کردن در این سایت بیپلای عموما نومی سایت avtorinok.tg می باشد. این رولик هم با سرپرستی avtorinok.tg ساخته شده است. آیا میخواهید شما در مدت 1 دقیقه صاحب 1000 روبل شوید؟ سلکه که در تگ ویدیو می شود در روی رجیستراسیا بکنید و در وقت رجیستراسیا در جایی که پروموکد میبینید با حرفهای کلان انگلیسی نویسید اولم. شما را برای یک رجیستراسیا کردن زیاده از 1000 روبل بونوستون میدهند. در روی رجیستراسیا کنید. اگر نکرده باشید سلکش در تگ ویدیو. شانس را از دست ندهید. در روی رجیستراسیا کنید و شما بردباری خواهانم. اولامی.